Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз барои шумоён якчанд сар молҳои фурӯшӣ пешниҳод мекунем. Яктиги лайкҳоямонтон обязательно на канали мо подписаться кунтон. Молхаро боштигар видеоролика то охираш тамошо кунтон. Якум моли мо буқачаи чорни пиёстри 2.5-3 моҳа шудаги буқачаи дӯстони азиз. Хурду хӯрок саломатии зӯр ягон камбудӣ надорад. Барои мол кардан беҳтарин моло дӯстони азиз. Гӯсалачаи чорни пиёстри тоза парода дӯстони азиз. Касоне ки оптумхар или отдельно мехаридаги одам бошад, мана якчанд сар мол пешниҳод кардааст. Маъқул шавад ки харидор кунед то. Нархи мол 7700 сомонӣ боз камтун муомила дорад дӯстони азиз. Харидор аниқ бошед агар дар поёни экран номеро соҳибаш WhatsApp дорад. WhatsApp-ашон навистон бо тезтар ҷавоб медиҳад дӯстони азиз. Ин буд номери 1, буқаи номери 1 дӯстони азиз. Бенавад моли фасон мана. Харидор аниқ бошед агар мара занг зада наздик рафта дида бемалол харидор кунтон мешавад дӯстони азиз. Анакнун мегзарем дуюм моли мо бо якта дигар буқачаи чорни пиёстри дӯстони азиз. Инаш 2 моҳа дӯстони азиз. Хурду хӯрок саломатии зӯр мол айни хол ягон хел камбудӣ надорад. Барои мол карданам инам беҳтарин молаи дӯстони азиз. Агар ягонта моли шир доротон бошад хушкунтонам мешавад, худаш неки самостоятельно овқатам мехӯрад дӯстони азиз. Масъалаи нарху навош бигзарем. Агар масъалаи нарху навош ҳамагӣ 5200 сомонӣ боз камтун муомила дорад. Харидори аниқ бошед агар занг задетон WhatsApp-ашон навистон инаш биям тезтар ҷавоб медиҳад дӯстони азиз. Сеюми моли мо охири моли мо якта дигар шведча буқачаи шведча хурду хӯрок саломатии зӯр инам ягон хел камбудӣ надорад дӯстони азиз. Инам он 2 моҳа 3 моҳа шудаги буқачаи дӯстони азиз. Хурду хӯрокаш ба гап нест. Масъалаи нарху навош инам 5200 сомонӣ боз камтун муомила дорад подписчикони азиз. Харидор бошед агар занг задетон муомилаи шуруъ карда метиҳад. Дар охири видео дӯстони азиз ду сари дигар мол мешавад. Ҳамин ки видео мо тамом мешавад дӯстони азиз. Подписчикони азиз, мана ми сеюм моли мо мана маъқул бошад агар нархаш 5200 сомонӣ маъқул бошад агар занг задетон харидор кунтон дӯстони азиз. Баъд аз ин дута дигар ғуноҷинча мешавад. Мана бентон маъқул шавад агар ҳар ду ғуноҷинча харидор намоедон дӯстони азиз. Анакнун мегзарем сеюм чорум моли мо дута ғуноҷин мешавад. Мана дуни моҳа ғуноҷинчаҳо якташ швед якташ ғуноҷинчаи сиёҳ дӯстони азиз. Хурду хӯрок саломатшон зӯр моло айни хол ягон хел камбудиш нест. Барои мол кардан беҳтарин моло дӯстони азиз. Ҳардуш якҷоягӣ 7700 сомонӣ боз камтун муомила дорад подписчикони азиз. Занг задетон моло наздик рафта бентон баъдан бемалол харидор кунтон мешавад. 7700 сомонӣ якҷоягӣ фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Зиндаву сарбаланд бошед.